салом алейкум дӯстон ва тамошобинони азиз. имрӯз дар як мавзӯи гап мезанем ки то ки фурӯшандаҳо ҳуқуқи истеъмолкунандаро поймол накунад. ба фикри ман ҳар яки мо шумо корвонро дидагӣ ҳастем. дар корвон дар як вақтҳо ман медидам эълонҳоро. дар эълонҳо менавистанд ки харидагии молро баргардонида намешавад. ба шумо мегӯям ва хотиррасон мекунам ки ин дуруст нест аст. тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунанда моддаи 21 гуфтааст ки дар муддати 14 рӯз агар мо дидем ки дар либоси гирифтагии мо ягон дефект бошад, дар муддати 14 рӯз метавонем баргардонем. ҳаст ки мавриде ки вақте мо чизро ба хона овардем ва дар хона фасонию размерию ба мо маъқул нашуд ё фасонию маъқул нашуд, рангию маъқул нашуд, бахшиш мо метавонем бурда дар муддати ҳамин 14 рӯз бурда супорем. биёед қонунгузории Федератсияи Россия ҳам имрӯз дида бароем. тибқи қонуни федералии Россия о защите прав потребителей меноманд федеральный закон, моддаи 25 дар моддаи 25 онҳо низ дар муддати 14 рӯз мо метавонем баргардонем. дар Федератсияи Россия худам будам ва медонам ки калон супермаркетҳо, гипермаркетҳое ки либосҳоро мефурӯшанд, планетаҳо мисол планета одежды, онҳо беразбор алиш карда метиҳанд ба шумо, барое ки онҳо медонанд ки агар шумо ба хадамотҳои махсус муроҷиат кунед, онҳо зарари вазбин мебинанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи моддаи 38 ин хадамоти зидди инҳисорӣ ки зиммаи иҷроиши ин қонунро бар зимма гирифта шудааст, барои ҳамин дар корвон агар шумо дар мавриде ки ба назди фурӯшанда омадед, ба фурӯшанда гуфтед ки гӯед ки ман омадам мисол чизи дефектдорро алиш кардан ё дигар рангро гирифтан дар муддати 14 рӯз, агар фурӯшанда гӯяд не алиш намекунам, шумо ба ӯ гап занед ва метавонед телефонро аз киса бароред, сабт кунед ҳамин гапашро ва метавонед ба ӯ гап занед ки шумо ба хадамоти зидди инҳисорӣ яъне антимонопольная служба муроҷиат мекунед. ба фикри ман алиш мекунад. баъди ин гапи шумо гуфтагӣ мебинад ки шумо ҳуқуқи худатонро медонед. ва бо як лайфхак чихе ки меноманд имрӯза забон лайфхак аст, шумо метавонед ба милитсие ки дар корвон навбатдорӣ мекунанд, кор мекунанд, муроҷиат кунед, гӯед ки дар ҳамахи қатор мисол фурӯшандае ки ман мисол 5-10 рӯз пеш либосро харидам, либос мисол дефектдор буд ё ин ки ба ман маъқул нашуд, ман омадам алиш кунӣ, ӯ алиш намекунад. дӯстони азиз, ба телеграм канали мо подписаться кунед. Адлия, юстиция. Саломат бошед.